ваҳдатовар пешво зеби тахту зеби минбар пешво давлатат бодо ҳамеша ҷовидон анҷуманорои кишвар пешво. умуман воҷаи ваҳдат, ин воҷаи гӯшнавоз, ин воҷаи бисёр пок, ин воҷаи бисёр хушоянд ва фасеҳбаён ки имрӯз дар саросари ҷаҳон маҳз тавассути ин воҷа мардум кору пайкор зиндагӣ доранд ва халқи тоҷикистони азиз низ таҳти ин воҷа, таҳти сарварии пешвои муаззами миллат кору пайкор доранд ва ман андеша мекунам ва маҳз ҳамин ваҳдат ки кишвари азизи мо ба ин рушд, пешрафт ва шукуфоӣ ноил гашт. Дар давраи соҳибистиқлолӣ ки мо ба ваҳдати комил расидем, ватани азизи мо дар саросари ҷаҳон таҳти сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ шӯҳратёр гардид. Мо аз нав эҳё шудем. Мо аз нав он тамаддуне ки он иқболе ки аз мо рафт, он иқбол тавассути сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ рӯи кор омад ва имрӯз Тоҷикистонро дар саросари ҷаҳон ҳамчун як мамлакати рӯбарушд қабул доранд ва мардум ва мамлакатҳои зиёде бо мо ҳамкорӣ доранд ва рушд, ин ҳама рушду пешрафт маҳз аз ваҳдати комил, аз ваҳдат, аз сулҳ ба амал омадааст. Мо бояд ҳар як сокини ватан сулҳро ҳамчун гавҳараки чашм ҳис намоем, эҳтиром намоем. Зеро имрӯз дар саросари ҷаҳон умуман як зиддиятҳои шадид, як нофаҳмиҳои зиёд ба вуқӯъ пайвастанд ва ин таҳдид аст ба ҷоми ваҳдати ҷаҳон ва мо бояд тамоми инсонҳо рӯи замин бар он саъю талош кунем ки ба ин ҷоми ваҳдати мо халал ворид нагардад. Зеро такрор ҳам шавад, танҳо тавассути ваҳдат, тавассути иттиҳод, тавассути осоиштагӣ мо метавонем ба қулҳои мақсуд расем.